ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ҳамватанони азиз, шумо бор доред мехоҳед ки ба Тоҷикистон равон кунед ва намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат кунед. мо ба шумо ширкати Акай Парвизро тавсия медиҳем ки беҳтарин шахсият аст ва ин акамон 10 сола стажи корӣ дорад. ҳар ҳафта бор равон мекунад ба Тоҷикистон бо нархи арзон ва дастрас мебошад ва шаҳри Панҷакен, шаҳри Хуҷанд, шаҳри Душанбе, Кӯллоб, Қурғонтепа, Регар бор равон мекунад. марҳамат дӯстони азиз, муроҷиат кунед ва аз номи канали мо Насим Деҷа ҳатман салом расонед. иншоалло ки скидкаи хуб ҳам мекунад ва борҳоятонро аз дари хона омада мегирад. марҳамат кунед дӯстон, ватсапон дар экран. ширкати Акай Парвиз дар хизмати мову шумост. дӯстони азиз, якумин хонаи фурӯшии мо дар навори имрӯза қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, ҷамоати Қаратоғуш меган. 4 дар хонаи 8 сотиқ замин, хонаҳо ремонтҳои замонавӣ кардагӣ. хулоса 4 тарафи хона дӯстон маҳкам дарвоза часпондагӣ қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нархи хонара 300 000 сомон мега, ба курси имрӯза дӯстон 2 миллион 560 000 рубл мешавад. марҳамат кунед дар номерҳои 935 07 95 36 занг мезанед. маълумотро аниқтари хонаро аз худи собак дастрас кунед ва аз номи канали мо Арзон Теҷа ҳатман салом расонед. эълони навбатии мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Ситораи Сурхиш меган. 3 дар хона 5 сотиқ заминай. нархи хонаро дӯстони азиз 200 000 сомон мега. дарахтҳои мевадиҳанда дорад, ангур дорад. хулоса дар пеши хона леси хай чолҷобам дорад. нархи хонаро бардорад 200 000 сомон ба курси имрӯза бигирем 1 миллион 706 000 рубл мешавад. 3 дар хона 5 сотиқ замин дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Ситораи Сурхиш меган. марҳамат дӯстони азиз, номерҳои барои тамос, номерҳои ватсапаш дар номерҳои охири 6098 занг мезанед. маълумотро аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. шабача аз ҳаматон хоҳиш мекунам лайкҳоро фаромӯш накунед ва подписат кунед. иншоалло ки боз дар ин канал ҳамарӯза хонаҳои фурӯширо пешкаш мекунем. раҳмат барои дастгиритон. салому алайкум. хонаи фурӯшӣ на Хуросон на шаҳри Ваҳдат. Хуросона инҷа тарафи ҳайкали модар рафтана ин тараф 200 метр ҳайкали модар ин тараф, тарафи балниса 1 километр нарафта балниса мешавам боло бозорчаи Гулистон. ба ин тараф якум этаж, неми якум этаж ҳамон хонаи фурӯшӣ. ин тараф раҳ дора. раҳша мерем. хона якхонага тамом ремонтш аст. на ин тараф кухниш. якам тараф бимон дорам.
این در مدرد دست چپ دستی راست چه حاجت خونه و بانیش یک جایا دوستان عزیز، اعلان نوبتی ما خانه فروشی است که قرار دارد در شهر دوشنبه مست الوک فابریکای لنینگراد میباشد. در خانه 4 سوتیق زمین دوستان عزیز 4 طرفی خانه محکم دروازه چسباندگی، خانه هاش ремонт های زمانه کردگی، آب سفید 24 ساعت هست دائمی. نرخ خانه را بالای 300,000 سوم میگه. خانه دسین خی خانه ها درونش چقدر هست با کورس 17 میلیون 560,000 روبل میشود. تلفن برای تماس نمرهای دستی صاحبشان 900 06 60 06 دوستان. کسانی که مثال از شهر دوشنبه گفتن خانه مرحمت کنید در نمرهای 60 06 زنگ بزنید. معلومات پروانی تاریخ خانه را از خود چوبش میتوانید دسترس کنید. دوستان عزیز، اعلان نوبتی ما خانه فروشی است قرار دارد در ناحیه دنغره دهه علیجانش میگن. 3 در خانه 30 سوتیق زمین خلاصه 3 در خانه ورمنکا دارد. انا 30 سوتیق زمین دیدین خیلی چه زمینش کالونی خوشبو باغ هم دارد. نرخش دستفروشی فروختن در کان نرخ خمیر زمینه دوستان عزیز 60,000 سوم میگه. تلفن برای تماس 906 73 63 63 زنگ میزنید. معلومات پروانی کاری خانه از خود صحبت دسترس میید. خداوند مهربان نگهبان باشد. دوستان عزیز دستگیری کنید، دستگیریشان پیش امروز لایک را فراموش نکنید و کسانی که یگانچی برای فروختن یا اینکه رکلام کننده باشید ماشین یا اینکه خانه از زمین کوچه در واتساپ برام که ما در ویدیو آینده حتما رکلامش میکنیم. رحمت برای دستگیرتان. خداوند مهربان نگهبان تو باشد.